Ассалому алайкум ба ҳама бардоро ва апаву модарое ки тамошо мекунед. Авиакасаи Толибов имрӯз 11 феврали соли 2025 боз як соати дигар дар эфир ҳастем. Бардорои азиз, аз нархи навоии билет шуморо бохабар мекунем. Саволу ҷавоб мешавад, чӣ хеле ки ваъда додагӣ ҳастем. Ҳар рӯз кӯшиш мекунем эфир бироем ва савол ҷавоб кунем оиди нархномаи билетҳо. ба ҳамин хотир нафаре ки бори аввал тамошо мекунанд, бардори азиз дар ҳамин канал подписатсия кунед. Эфир мешавад, аз нархи навоии билетҳо шумо бохабар мешавед. Нафаре ки дар эфир иштирок карда наметавонанд, баъд аз эфир тамошо мекунанд, номере ки шумо дар ҳамин рӯи экран дидесен, охираш 5497 WhatsApp ҳастай. аз соати 7 саҳар то соати 11 шаба метавонед дар ҳамин вақт шумо занг занед, чӣ саволе ки доред саволотона тиен ва билет харидорӣ кунед. Ба тамоми рӯи дунё бардори азиз билет дорем. Билетҳо бо нархи дастрас. Ба дилипур бардори азиз метавонед билет харидорӣ кунед. Авиакасаи Толибов. хуб, марамат кунед нафаре ки дар эфир ҳастен. саволотона нависен бардори азиз. саволора нависен, мехонем якта ба якта. ба қадри имкон, ба қадри мефаҳмидагимон ба шумо ҷавоб мегардонем. ҳамид омадем бардори азиз. Аввал хоҳиш мекунем дастгирӣ шавад бар рӯи канал. Як дона лайка мегузорем, баъд саволотона нависен, ҳамҷа хондан ҷавоб гардондан мегирем бардоро. марамат кунем бардори азиз, саволотона нависен. оиди нархи навои билет бошад. алло, салом алейкум ака. ҳам билети гуфтагӣ ҳозир арзон шидагия бо 13200 рубл шидагия ака. рӯзи 15-ум 12 ака сомон айр. 13200 шидагия ҳозир бо. майлаш ака, майлаш. бардори азиз, билетҳо арзон шидеса, билетҳои рафтан боз ҳам арзонтар шидесиян. марамат кунед. дар моҳи феврала фақат дар назар дорем. Москва, Душанбе, Москва, Бухтар, Кулоб ҳамҷо боз ҳам арзон шидесиян. камтар ҳам хел рӯз то рӯз арзон шидесиян бардоро. хоб 20 нафар дар эфир ҳастен. Якдонагӣ лайка бигзорем бардори азиз. дастгирӣ шавад барои ҳамин канал, барои пешравии канал. хоб, Вунуку ва Душанбе дар моҳи феврал бардори азиз 12800 рублей. касе ки мақсад рафтанӣ бошад, Москва, Душанбе ҳозир варианти арзон ами Вунуку ҳастай. 12800 рубл шидагиай метавонед харидорӣ кунед дар ҳамин моҳи феврал. барои подробна маълумот гирифтан бардори азиз, ин ҳаминҷа номери телефон ҳастай. занг занем, бо числоша аниқ мекунем кадом число дар шумо дар корай. ҳамро мебинем, нархномаша гап мезанем. шумо метавонед баъд билетотона ба ҳазур бигиред. ансори маъруфов, Москва Кулоб ҳамин моҳда чанд сум шидае? Москва Кулоб бародар ҳозир ҳама арзонша мегем дар ҳамин моҳи
феврал фақат ки ай дамадеду клуб аст бардору ай дига аэропорту нестай ай ҳама арзонаш оз як дақиқа гап мезанем 14400 рублей ай ҳама арзонаш рӯзи 17 феврал аст дамадедов клуб беҳрӯз сангинов ва алайкум салом хуш омадин ака як дона лайка бигузорин як дона лайка мезанем баъд саволотуна нависем бардору ҳамара ҳамҷа очирақати якта ба якта мехонем ай душанбе жуковский чанд сум ай душанбе жуковский бародар қимат омаданда қимат шидагиай шумо числоша гап занед некем қимат ҳами билетҳои омадан ай тоҷикистон омадан қариб ай 3000 бардору душанбе жуковский бошад ай 3000 боло аст ай 3000 поён намеёвем ба ин наздикиёра мақсад ҳами ҳафтора дар назар дорам агар ки болотар бошад шояд ки бо дидан дар кора бардорам хоб салом бачаҷон казан хуҷанд 23 феврал ва алайкум салом казан ба хуҷанд 23 феврал так казан ба хуҷанд казан март 30 нафар тамошо доред хоҳиш мекунем бардораи азиз агар қӣ набошад як дунаги лайка занед хоб казан ба хуҷанд 23 феврала нархи билет 12200 рубл мешавад салом алейкум жуковский душанбе 14 чанд сум ва алейкум салом ака 14 фақат ки гап занед феврал бошад феврал март бошад март мо 14 феврала мебинем якем кӯшиш кинед саволотуна пурра нависем бардору 14 феврал жуковский душанбе хоб 14200 рублей бародар 14200 рублей мешавад моҳи феврал ансорӣ саломат бошем бародар як дона лайка бигузорем бародар даромаден дастгирӣ кинем барои эфирмон жуковский душанбе 13 март хоб 18400 рублей моҳи марда комил файзов салом алейкум 18 феврал вонука душанбе ва алейкум салом 18 феврал вонука душанбе ҳозир бародар мебинем 18 феврал вонука душанбе 12800 рублей мешавад акай комил и фақат дами рӯза дахл дорад агар бо метавонад нарх билет дига шавад ё ки аз соат пас метавонад нарх наво бародари азиз али шавад беҳрӯз сангинов саломат бошед хуш омадем бародар меҳмон бошед подписатсия кинед дами канал ҳар рӯз эфир мешавад бародари азиз апаву хоҳарое ки дохил мешин ҳатман подписатсия кинед лайкҳорам бизанед кам кам шаббоз навистай салом алейкум москва хуҷанд то 5 март
Акай Шаҳбозиён ай чандум то 5 март? Ай 1 март ёки айми пага? Абдуманон Бегмуродов мегӯяд ки ҳамшаҳриҳо вақте омаданда через Узбекистон биёед арзонтар аст. Тавсия додиста як бародармон Абдуманон 1 март бунука душанбе. Салим Салимов 1 март бунука душанбе. Ёз мебинем бародар. Яким марда 15300 рублей мешавад. Бунука душанбе. Ансори 1000 раҳмат бародар. Худованд аҳ дасти кама набинед, дастон дарда набинад. Раҳмат барои дастгириётон. Муҳаммад Расул Раҳимов 3 март. Дамадидов Хуҷанд чанд пул аст? 3 март Дамадидов озяда хабарна. Меселфен камера ҷумидеса бафик. 3 март 3 март Дамадидов нест бародар. Ай Жуковский ҳастанд. Исмоил Тураев салом. 29 то 25 феврал Жуковский душанбе. Нархи чипта, нархи арзонаш. Валейкум салом акаи Исмоилҷон бародари азиз, хуш омаден. Як дона лайка дариқ надорем. Ози мо мебинем ай 20 то 25 феврал. 20 то 25 феврал варианти арзонаш бародар мешавад 13200 рублей мешавад. Жуковский душанбе. Ака Исмоил. Салом акаҷон, нархи билет Москва Куло 25 ё 26 число феврал. Ду кӯдак, яташ 1 сола, яташ 3 сола, я одами калон. Багаж чанд кило аст? Алейкум салом акаи бародари ҷан, номшон хонда намешавад. Номшон чия? Раисои Куло бародари азиз. 10 кило ручной дорад, 23 кило багаж. Хуб 25 28 гуфтиян. Ду кӯдак, яташ 1 сола, яташ 3 сола, общи 3 нафар. Кӯдаке ки ай 2 сола поён бошад 10 кило ручной дорад, 10 кило багаж. Ай 2 сола то 11 солара бародар 10 кило ручной, 23 кило багаж дорад. Ранги ҳамо одаме ки калон ҳамхе метавонад ручной багаж бигирад. Оз як дақиқа бародар мебинем ҳамаша. ҳисоб мекунем 25 26 число гуфтем. хуб 3000 рубл мешавад бародар. Дамадидов Кулоб рӯзи 26 я одами калон, ята 1 сола, ята 3 сола. Общи ҳамаш мешавад 3000 рублей. Бародари азиз дар WhatsApp як занга ҷавоб метем, баъд бо суҳбат мекунем. Алло. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Раҳмат ака, раҳмат шуд. Як билет нархша мефондирдам аз Минвод Тошкент ба 15 тобисума нархоша ма мефондирд. Багаж доред ака? Бе багаж? Бе багаж. Ручной мумкин? Бале, ручной. Ай 16 то 20 ма гуфтен ака? Нархона бошад ма гуфтем. Оз як дақиқа акаҷон. Оз мебинем.
хуб варианти арзон мешавад 8000 рубл мешавад. 8000, а? Бале. Кадом рӯз ба? Мешавад 17 да. 17 Худо. Ман пагоҳ пул мегирам. Шумо ба чӣ хел? Ман чӣ хеле вайги пула рой кунам? да карта ака картаи Сбербанк Тинькофф ҳамхе карта дода мешавад. Ҳамин номер ба мо картаҳо баша хаб бога мезанам, оле чӣ кунам? Пула гирам даст ба. Майлеш ака. Гап мезанем худ фақат. Майлеш хуб. Кадом соаташ чанд ба мепардик вақташ? Соати 6:40 саҳар дака. Шояд на ҳам беша на. Фақат ман фардо гап мезанам. Майлеш ака. Майлеш саломат бош. хуб бародарҷонои азиз, нафаре ки меҳмон бошен хушомадед, ҳамаи шуморо хушомадед мегем. Авиакаса ҳар бега эфир мешавад. Шумо подписатсия кунед дар ҳамин канал. Билет дорем ба тамоми рӯи дунё. марамат метавонем муроҷиат кунем. хуб дальше мехонем. Насим Ҳафизов 20 феврал вунук ва кулоб бародар рейс надорад. Насим Ҷурабоев ва алейкум салом ака. Москва Самарқанд 5 март. Москва Самарқанд 5 март. 5 март мешавад 9500 рубл бе багаж мешавад. Вариантш ҳаст. Салом ака 1 апрел душанбе Жуковский. ва алейкум салом. 1 апрел. Душанбе Жуковский 1 апрел 34400 рублей мешавад бародар. Салом алейкум. Билети моҳи март 27 Казан Душанбе. Ва алейкум салом. Казан Душанбе 27 март. Казан Душанбе 27 март 17000 рублей. Як апрсидия 17000 рублей мешавад. Усмон Ҷураев салом ака. Билет чанд шида? 13 феврал Жуковский Душанбе. Ва алейкум салом бародар. Оз мебинем ку чанд шида бошад. нархша гап мезанем. хуб 13 феврал Жуковский Душанбе 12900 рублей мешавад бародар. оз як дақиқа бардори азиз. алло. оз як дақиқа. Худой Қулов Насимҷон 2204 1999. Соза ака. Соза. карта Тинькофф ака. ака ҳозир рӯй мекунем. майлеш хуб. хуб. Так, 13 февраля Жуковский Душанбе. Рейси Уралский бардоро 12900 рубл мешавад. Сомон эйраш 13200. Метавонед харидорӣ кунед. Так, Мансурҷон Ҳасанов ассалому алейкум додарҷон 14 феврал бегаҳ Вунука Душанбе чанд ҳазор рублай. алейкум салом ака. 14 феврал Вунука Душанбе рейси бегаҳ надорад ака.
рейси саҳарда ҳастае. агар бишавад инози нархномаша гап мезанем. Так 13900 рублай соати 9:20 мепара саҳардай. Мансурҷон хондем. Фарҳод Муҳаммадмуродов Санкт-Петербург Термез 29 март. хуб оз мебинем барна 29 март. 29 март Санкт-Петербург Термез 15400 рублей мешавад бе багаж. Рамазон Осиров ассалому алайкум. Душанбе Вунуква 15 март. Ва алайкум салом ака, хуш омаден. Як дона лайка мезанем бардоро. Так 15 март Душанбе Вунуква. Душанбе Вунуква ёки Вунуква Душанбе бардори азиз ҳози фақат авиакомпанияи амур асиски худаш паридестай Ютейр Сомон Эр напаридестай сабабоша намедонем. خب دوشنبه ونوک و روز 15 مرد 27100 روبل. Руслан Вуситов, ва алейкум салом. 7 апреля бинем чанд сумай. Дамадедов Хуҷан 7 апрел. моҳи марда нест бародарака, апреля ҳастай мегем, хай мебинем ина. 7 апрел. Дамадедов Хуҷан нестай бародари азиз. 7 апреля ҳози билетҳош наромада. Ҳасанов Ҳасан, салом алейкум Толибов, зинда бошӣ бародар ба пеш. Алейкум салом, раҳмат бародар. Фақат ба пеш. Насим Ҷураев, саломат бошед. Салим Салимов Ҳазратҷон 1 март Душанбе Вунуква. 1 март Душанбе Вунуква. хуб ози бародар. Бардори азиз, касе ки савол метиҳад, хоҳиш мекунед сабр кунед, саволҳоро мақсад дубори себори натиҳен, такрор мешавад. мо ҳаминҷа аз як лав хондесем очерад хати ҳамаша мехонем. 1 март Душанбе Вунуква 3200 рублей мешавад. Акаи Салим. Бурҳон Сафоев, ассалому алейкум бародар. Казан Хуҷанд моҳи июн ба билет ҳастай. Нест акаи Бурҳон бародари азиз ҳози набромада билетш. Исмоил Тураев, ҳазор раҳмат, ба ҳамин WhatsApp ба тамос баромада билет харидорӣ карда мешавад. Мешавад акаи Исмоилҷон. ҳаминҷа ҳози номерое ки дидесен охираш 5497. ҳамин бародари азиз барои билет хариданай мо ҳаминҷа бефоида ҳамира номерҳоро намондем бардоро. Касе ки билет гирифтанӣ ҳастай, ин WhatsApp да бардар сурати паспортона рӯӣ мекунем. Тамом билета афорид мекунем, дар ҳамин WhatsApp-тон рӯӣ мекунем. ҳаминҷа номерои WhatsApp-а гирем, сахранид кунем бардори азиз ва истифода барен ҳамин хизматрасонӣ. Муминов Раҷабалӣ, салом алейкум ака. Питер Душанбе чанд сум боша? Ва алейкум салом. Кайда бародар? Кадом рӯза чанд сум боша? Ҳар рӯзаш ҳар хеле. Озодбек нависай, кадом компанияро дидестен? Нафаҳмидем бародар. Раҳмоналӣ Насриддинов нависай ки салом ака. Аэропорта самолета жда дорем. Ва алейкум салом бародар. хуб шумо дар рӯи сафед акаи Раҳмоналӣ бародари азиз. Худованд сафаратона бехатар гардонад. Салому алейкум брат. Сочи Душанбе 13-14 феврал. Ва алейкум салом. Сочи Душанбе ҳоз як дақиқа бародар. бародари азиз як дақиқа WhatsApp-а ҷавоб метиҳем. Алло. Ва алейкум салом. Варианти арзон аст Душанбе, Жуковский ёки Душанбе?
Bunu kova, onu biz taştım üstüne ama olsa yakın mı yapar, tamam? Не ай омадан қимат яка омадан қимат ай. Примерно Жуковский чанда, но прямой эфир, bunu koyarken siuçan siudusa, diye variantı çanda yani. Жуковский қиматтар ай бо яка. Жуковский Bunu koyalım. 33800 мешавад. Шерметова дига шуд. Шереметова ай бухтар ҳаст ай рейс дуро. Variant arzon bu şu kenar bin bıraksam suratı şuna patım. ҳаз да эфире мака баъди эфир метавонем Ama ile WhatsApp'da mı fark eder hocam? насиб мекунам. Майш. Хуб. Худо нигаҳ. хуб ака сум омад 13 феврал Жуковский душанбе. оз да эфире мака ами баъди эфир насиб кардагӣ бошад як ним соати дига эфир мекунем. баъди ами эфир билетнависиро сар мекунем. сабр кунед ака да эфирем. бо менависем ту. бардораи азиз касе ки паспорт рӯй мекунад ҳамин ним соати дига сабр кунед. эфир ки ҷанбаҳси саволу ҷавоб мона ҷанбаҳс ки кардем баъд билетотона нависта рӯй мекунем. хуб як бародар нависта буд сочи душанбе 13-14 феврал ҳам билета мебинем бо дальчи хондан мегирем. 13-14 феврал сочи душанбе 13-14 да нештай бародар. хуб сочи душанбе 16 да мешавад ака 16 феврал мешавад. 13-14 15 рам нестай бародар. камтар селфаим бардоро узр сочи шанбе 16 да рейс астай. ози нархша гап мезанем. ози яне хабар на хушомадед нафаре ки нав дохил шидесен ҳамаи шуморо хушомадед мегем. нарх навои билета агар хоҳем фаҳмидан дар ами прямой эфир саволотона нависем бардори азиз. ҳамҷа очират хати ҳар якташа хонда ҷавоб гардонидастем. як соат эфир мешавад. касере ки дар ҳами эфир успед накардем шумо метавонед номерои ватсапа гирен ҳамиҷа рӯи экран сахранид кунед. то соати 11 шаба кор мекунем. дар ҳамин муддат шумо метавонед саволотона тиен билет харидорӣ кунед. билетҳои дастрас ба тамоми рӯи дунё ҳастанд. хуб сочи ба душанбе рӯзи 16 гуфта мешавад. нархаш 23000 рубл бародар. 23000 рубл мешавад. некрӯзи баҳром нависа салом алейкум бародар 8 марта бинем билет чанд сима Жуковский душанбе. ва алейкум салом ака 8 март Жуковский душанбе. хуб Жуковский душанбе 8 март 18400 рублей. акаҷон илтимос 25 феврал душанбе Жуковский. хуб оз як дақиқа. душанбе Жуковский 25 феврал 34400 рубл мешавад. 34400 рублей мешавад бародар.
айдушанбе ис омадан қимат. Мусозода ва алейкум салом. 8 марта биненака Дамадидов клуб. Дамадидов клуб 8 март. Оз мебинем барда. Ҳаштуми март Дамадидов клуб 19500 рублей бардар. Бурҳон Сафоев кай мебарояд бардар кадом моҳда? Озе моҳи Москва душанбе моҳи март буромадагиай, баъд апрел аввалош буромадагиай бардаро тамом. Моҳи май нест, ози июн, июл, август ин моҳода оз билет буромадагӣ нестанд. Оз як дақиқа бардаро. Алло. Брат, 15 феврал 13 нест, 15 да конем анда. 15 феврал. Хоб ака, ози мо дар эфирем ака. Майли гавне, мана чпак работа не дамайна. Майлаш, ози ҳами эфирмон буд шавад ака, баъд билетҳоро нависта мепартоем. Майли гавне, рахмат калом барои кор. Майлаш ака, саломат бошед. Давай. Барори кор. Алҳамдулиллаҳ. Хоб, дальше мехонем саволоро. Салом алейкум, Санкт-Петербург, Душанбе, 26 феврал. Ва алейкум салом барда. Санкт-Петербург, Душанбе, 26 феврал. Оз як дақиқа мебинем. Санкт-Петербург, Душанбе, 26 феврал. Хоб, 26 феврал. Бист шашуми феврал Санкт-Петербург, Душанбе, 24500 рубл мешавад бардар. Имомбердиев, салом алейкум ака, ҳамун 20 марта бинен. Бардар киҷора бинем 20 март? Саволтона пурра нависен. Кавгои Қабудиён айса Екатеринбург, Душанбе, 5 март. Екатеринбург, Душанбе, 5 март. Оз мебинем бардар. 5 март. Екатеринбург, Душанбе. Панҷуми март Екатеринбург, Душанбе, 18200 рубл мешавад. Раҳмоналӣ Насриддинов, саломат бошед бардар. Ина як бародармон ози дар аэропорт ҳастанд. Инҷа нависанд ки самолёта ждат дорем. Билета ихтон гирифтем, мега миннатдорӣ кардесай. Зинда бошед акай Раҳмоналӣ Насриддинов. Раҳмат ки боварӣ карда мо билет гирифтем бародари азиз. Маъруф Каримов, ассалому алейкум. Перм Намангон, ҳамин ҳафтада рӯзи бозорда. Ва алейкум салом барда. Перм Намангон, рӯзи бозор. 16 мешавад барда рӯзи бозор. Оз мебинем ку агар рейс. Рӯзи бозор дар рейс ҳастай 12000 рубл мешавад бе багаж. Багаж қати 13500 мешавад. Анис Зоиров, ва алейкум салом ака, ба 18 апрела Питер, Душанбе чансм. Раҳмат барои хизматот. Аллоҳ ва коротон ба роша бида. Саломат бошед бародари азиз, миннатдорем. Санкт-Петербург, Душанбе, 18 апрел. Оз мебинем агар бошад бародар. Гап мезанем, лекин набуромада бошад.
18 апрел ҳастай 25000 була нархи билет. Бардори азиз WhatsApp да зан задисиян ҷавоб метиҳем, баъд бо суҳбат мекунем. Алло. Салом алейкум. Алейкум салом. Сози бардарҷон коро хуба? Раҳмат ака, шумо соз. Ҳам 28-умда ё 1 числада билет дар кора братанҷон, ай Жуковский желатина братан, баъд туда обратно дар кора, ай усы 28 марда. 28 феврал ба 28 март. Бале, туда обратно дар кора. Оз мебинем. Оз мебинем. Ё 1-умда фарқ надорам кадомиш кадом рӯзиш арзонтар бошад, фарқ надорад ки ухара зана мекунад. Оне ки туда обратно шавад ягон чи хеле скидка мешавад ё не? Мешавад 1000 рубл арзонтар ба фикр мегирем да. Нам компания бо скидка кунад. Фарқ чи мекунӣ бародарҷон? Мебинӣ наиса мепарти ё ҳозир прамо ҷавоб медиҳӣ? Майли ози дидесам ака. Ози 28 агар худаш ба 28 мешавад 47000 рубл мешавад. 28 ай Жуковский, а? Ҳо ака. Ай Жуковский душанбе, баъд душанбе Жуковский бо обратно. Туда обратно 47000 шудеста, я? Ҳо. 28 ба 28. Чи кунем чи? Ай кулоба ё ай хуҷан гирем арзонтар шуданаш мумкина ё? Ҳо. Мешавад нархошон разница дорад ака. Барои ҳам хоти поса ягон сум арзонтар шава. Хай чи кунем бародарҷон, нависонда пахт де бародарҷон, агар режиссёр кор дендози. Майлаш хай мо да эфирем, баъди эфир набошад мебинем зан. Худовон қувватон тия. Майли бародари азиз. Раҳмат, саломат бошед ака. Майли. Бардори азиз дар WhatsApp баъди эфир дига ҷавоб метиҳем. Касе ки масалан савол дорад баъди эфир бардор дар WhatsApp. Бози мо дар прямои эфир ҳастем. ҳамҷа нархи навои билета гап задисем, ба ҳамин хотир баъди эфир шумо занг занед. хуб 18 апрел гуфта буди бародар дидем. Санкт-Петербург душанбе 25000 рубл гуфтем. Дальше Красноярский край душанбе 20 боло ака. Красноярск ба душанбе 20 боло бардори азиз 20 боло вай числош бесконечно мешавад. Шумо гап занед 20 то охири моҳа ёки то 5 марта ёки ай 20 боло мегӯед вай боло кишид рафтан мегирад боло. хуб Красноярск ба душанбе ай 20 боло варианти арзон мешавад моҳи март мешавад. Аллакай дуюму чорумои март мешавад бародар 21000 рубл мешавад. 21000 рублей мешавад. Так. Миша, ва алейкум салом. Созем бародар, хеле сози хубе. Маруф Закиров моҳи март дуюм сеюм Москва душанбе дуюм сеюми март. ҳозир мебинем бародар. дуюм сеюми март. бардори азиз дар WhatsApp гуфтем ози зангода ҷавоб дода наметунем. баъди эфир занг зад. хуб дуюм сеюми март Москва душанбе
Так, Москва, Душанбе, Дим, 3 марта, 16600. Сафара гам додне ки бардоро. Алҳамдулиллаҳ. 3 марта бардори азиз 16600 рубл. Москва, Душанбе, варианти арзонаш аз Жуковский ба Душанбе мешавад вариант. Так, Исмоили Ҷамшед 14 феврал Домодедов клуба бинен бра 14 феврал Домодедов клуб оз мебинем барда Домодедов клуб 14 февралда 16000 рублей. февралда метавонед харидорӣ кунем бародар. Сангали салом алейкум бародар. Душанбе Уфа ҳастай? Ва алейкум салом. Ҳастай бародар, ҳастай. ҳастай кадом рӯза шумода дар курай числоша гап занем мебинем насиб кардагӣ бошад. Ҳаминҷа саволои ҳамаро хондесем якта ба якта. Аслиддин Қурбонов 20 числада Москва Душанбера бинем чанс. Бародари азиз 20 числа кадом моҳ? Саволоро пурра нависем бародарҷон. Заҳмат карден иқа нависен, аммо моҳшам нависен. Феврала, январ, феврал ёки мартай. Ҳамишам нависен бародаро. Раҳмонали бародар нависа. Ин ҳамиҷа ака самолюташ да дорем. Раҳмат барои хизматҳо. Саломат бошем бародар. Так, салом Питер Душанбе 10 март. Ва алейкум салом. Питер Душанбе. Питер Душанбе 10 март. 10 март. Хоб 10 март. Озядаха. 10 марта 22700 рубл мешавад. Шерзод Мамуров салом Жуковский Хуҷан 10 апрел. Ва алейкум салом бародар. Бародарҷонои азиз дар WhatsApp занг года ҷавоб дода наметавонем мӯзӣ. ба ҳамин хотир баъди эфир занг занед суҳбат мекунем. Жуковский Хуҷан 10 апрел. Хоб Жуковский Хуҷан 10 апрела билет ҳоли набуромадай бародари азиз. Сироҷиддин салом алейкум. Айбухтар Москва 16 то 20 феврала чанд бошад? Пешакӣ раҳмат барои хизматот. Алейкум салом бародар. Акай Сироҷиддин саломат бошед. Значит Айбухтар ба Москвара ай 16 то 20 феврал. Оз бародар як дақиқа. Саволи шуморо ҷавоб мегардонем. Хуб, то 20 феврала варианти арзон 26300 рубл мешавад. Акай Сироҷиддин бародар. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Ака ҳами эфиртонда як эълон намекунем. Чира эълон намекунем бародар? чира эълон намекунем бародари азиз? Эфир фақат барои нархи навои билет ҳастем бародаро.
ягон чизи дигаи ҷа эълон карда намешавад. Фақат нархи навои билет вобаста чизе ба билет аста. ҳамун чиза мо гап мезанем. Москва Хуҷанд 20 феврал дидем бардор. Ака Шереметова Бухтар 22 феврал соати чандай? Акай Миша бардор рейси саҳар дай. Шереметова Бухтар 22 феврал да рейсошон саҳарай. Шереметова Бухтар я рӯза ята рейс дора. Соати 8:35 да мепарад. 5:40 саҳар регистратсия. Нархаш 14300 рублай. Агар ки дар кор бошад маълумот кинед нависем. 25 феврал душанбе Уфа. Сангали. Ҳозир мебинем бардор. Душанбе Уфа. 25 феврал. Хуб. 25 феврал дар рейс нестай бардор. Акай Сангали. Бардори азиз лайко кам астай. Хоҳиш мекунем ами ядонаги лайкора бигзорем. 13 дона лайк аст. Амира 20 донаш мекунем. Ҳама каса я дастгирӣ кунем. Бардори азиз дар WhatsApp вақте ки меган занг назанем, занг задан мегирем, ҷавоб наметем. Чанд қа ки занг занед ҷавоб дода намешад бардору. Баъди эфир чӣ саволе ки ҳастай занг бошад метавонем баъди эфир занг занем бардору. Инҷа саволози бисёр ҳастай, ҳамаша бояд бихонем, успед кунем. 1 соат эфир даем. Баъди эфир метавонем занг занем. Так, 20 феврал Москва ба Хуҷанд. 20 феврал Москва Хуҷанд. 20 феврал. Оз як дақиқа. 20 феврал Москва Хуҷанд мешавад 17000 рубл. Салом алейкум брат, 2 апрел Москва Душанбе. Ва алейкум салом бародар. Москва Душанбе. Москва Душанбе 2 апрел. Хуб 2 апрел 25800 рубл варианти арзонаш айдамадид васте бардору. Варианти арзон айдамадидов ба Душанбе ҳастанд. Ака имрӯз Душанбе Жуковский фаромад рейси клуб Жуковский фаромад я багажмона гум кардем. Ака чихале ака амирӯз Душанбе Жуковский фаромад рейси клубани Жуковский фаромад я багажмона гум кардем. Ай клуб ба Жуковский намепарад бародар. Клуб фақат дамадид вастай. Душанбе Жуковский агар фуромада бошем багажтон. Гап занем бародар дар номи ки аста ай Душанбе Жуковский шумо фуромаден ё ки ай Жуковский Душанбе омаден ҳамеша гап занен. Дар номи ки аста багаж чӣ хел астай мо гап занем бародар. Так. Бародарҷонои азиз, як дастгирӣ кинед, 2 донаи дига лайка занед. 2 донаи дига лайка мезанем, 20 дона лайк мешавад. 20 дона лайк шавад, бародаро дастгирӣ кинед эфира. Так, дальше мехонем. Сониев Наврӯз нависай. Салом алейкум ака, 10 апрел Дамадидов клуб. Так. Дамадидов клуб, 10 апрел.
Нестай бародар, рози моҳи апрела нестай. 20 феврала бинен ака Москва хуҷанд. Ака асли динҷон дидем бародар. Дидем ку нархша гап задем. 17,000 рублай Москва ба хуҷанда 20 февралда. Магомед мега ҳама майла рубл хистай. Чанд шида бошад бародар? Ку гап занем мо як эълон кунем. Ҷамшед Қурбонов 15 феврал Домодедов клуб. Хоб 15 феврал Домодедов клуб. 15 февралда 16300 рублей бародар. Саидов Фатҳиддин Красноярск Ташкент Пагада билет бошад бинен чанд сума. Так, Красноярск Ташкент Пагада 12 феврал. Пагада бародари азиз Красноярск ба Ташкент. Пагада ҳастай рейси шава ине ки бародар соати 12 бигем. 12 шав регистрация шаб Пага шав соати 3 да мепарад. 12 ба шаби 13 мешавад. Нархи бебагажаш мешавад 9700 рублей. Бародари азиз. Хоб сообщениҳои охира мехонем. Бародар як кас сумкашона алиш кардагиам бародару. Ман бародар озима сообщениҳоша биём. Так. Я бародармон рейси клуб Домодедов ҳамирӯз бояд мепаридай. Домодедов напаридай бародари азиз. Ай Домодедов Жуковский да посадка кардагиай. Ай клуб хулас ай Тоҷикистон омадагиай бародар да аэропорт. Мега багажи химона наёфтем. Хоб бози мегум мумкин ягон таи шумо ягон шиноси шумо бошад сумкаш али шидагия бародару. Агар донед дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. Бародарам бози мегем дар WhatsApp мо нависанд. Агар ҳамин сумкашон ёфт шавад ози иҷа номша нависа белозима иҷа хонум. Багаж ба номи Орзуҷони Мадамӣ намихе бародару. Хулас рейси клуб Жуковский бояд Домодедов мепаред. Жуковский да омада расидагия. Багаж гум шидагия бародари азиз. Ина марҳамат. Ягон кас ки ҳам хел информатсия дошта бошад. Кори ҳам бародара буд кунем. Иншолло савоб мешавад. Чӣ медонад? Ки медонад масалан ягон документи дар кория, ягон бемория, хай 100 хел, 1000 хел ҳолат мешавад бародару. Агар бошад дар WhatsApp мо муроҷиат кунед, мо ҳамин бародара гап мезанем. Бародарҷонои азиз, боқӣ эфирмонам ина 1 соат мешавад қариб. Бахшиш ки саволои ҳаматона ирӯз хондан натонистем, эфира ҷамъбаст мекунем бародару. Баъд шумо метавонед дар WhatsApp бо саволотона тиен бародару. То соати 11 дар ҳамин WhatsApp метавонед билет харидорӣ кунед. Касе ки билет харидорӣ карданиай сураттона дар WhatsApp сурати паспорта роӣ мекунед бародару. Билетона мегирем. Боқӣ худованд нигаҳбонтон. Раҳмат барои нафарое ки медуроен суханои нағз мегӯен, лайк мемонен. Баъд дастгирӣ мекунем бародару. Худованд нигаҳбонтон то эфирҳои оянда. Пага кӯшиш мекунем ки бо эфир бироем 1 соати дига ай нархи нави билет шуморо бохабар кунем. Саломат бошед.